субҳи рӯзи панҷуми саёҳати кӯҳнавардаи мо ба баландтарин кӯҳҳои Фон дар баландии 3500 метр аз сатҳи баҳр дар соҳили кӯли Тира зери осмони кабуди беканор ва миёни қуллаҳои барфпӯши Фон оғоз мешавад. хаймаҳои мо дар миёни кӯҳҳои баланду бузург паҳн шуданд ва боди сард, ки аз пиряхҳо мевазад, аз рӯзи хунуку пуршиддат гувоҳӣ медиҳад. Вот, мы вчера поднялись с Алаудинских озер на где-то 800 метров, наверное. И сегодня пойдем на Чимдаргу. Вот, это туда мы будем подниматься примерно на 1000 метров. Наверное, сегодня самый сложный день. И мы к нему готовы. Мы вчера тренировались, как в связках идти на ледник, как правильно давать команды и так далее, как правильно переключаться между страховками, станциями и так далее. Вот. Много новых знаний. Если кричат перила свободны, то человек снизу должен сказать «принял, пошел». А если спускаешься, то веревка свободна. В 8 стартуем. пас аз хӯроки пагоҳии сабук, нон, тухм, ҳасибчаҳо ва чойи гарм, гурӯҳ ба таҳияи ҷуздонҳо ва лавозимот шурӯъ мекунад. роҳбалади мо Эраҷ тасмим гирифт, ки як қисми лавозимоти минбаъд нодаруро бо маркабҳо ба пойгоҳи кӯҳнавардии Артуч бозпас фиристем, то барои мо роҳ рафтан сабук шавад. маркабҳо, ки дар ин сафар моро ҳамроҳӣ карданд, бо борҳо ба поён мераванд ва мо бо ҷуздонҳои вазнин вале бо дили пур аз азми фатҳ ба роҳ мебароем ва ҳамоно ба боло. Теперь вот это настоящий поход, потому что до сих пор нас все-таки щадили. Мы единственное на себе не несем, конечно, палаток и еды. Это, конечно, да, скажем, поход на 80%, но тем не менее вот уже как бы в походном снаряжении и снаряга, значит, для подъема тоже с нами, каски там все эти кошки, так что будет тяжелый день. Там немножко у меня справилось, но то, что самое тяжелое. И ненужный оказался. Ненужным оказалась, например, миска, потому что, значит, организаторы предусмотрели, что миски пластиковые, значит, они везут для всех. Поэтому спасибо им большое, миска отправилась обратно. роҳи мо ба сӯи ағбаи Чимтарга дар баландии 3500 метр оғоз мешавад. дар аввал ҳама бо рӯҳияи хуш қадам мезананд, аммо бо гузашти вақт роҳ душвортар мегардад. Сегодня прекрасный день, ночью было очень свежо, сейчас солнечно, все с хорошим настроением идут дальше. Это прекрасное восхождение, прекрасное место. нафаскашӣ дар ин баландӣ мушкил аст. ҳаво кам ва ҳар қадам хастагиро зудтар эҳсос мекунед. пиряхҳои дурахшон, ки мисли кӯҳҳои яхин дар роҳи мо пайдо мешаванд, моро ба ҳайрат меоранд. Все как настроение, нормально? Видишь, рука поднимается, значит пока еще нормально. А у нее не поднимается. У меня плечи и трапеция уже просто высыпались. мо бехабар аз болои пирях роҳ меравем, то он даме ки ях зери пои чириххос назад. рӯз ба ним мерасад ва мо барои хӯроки нисфирӯзӣ таваққуф мекунем. дар миёни сангҳо ва яхҳо бо манзараи қуллаҳои барфпӯш хӯрок мехӯрем. пас аз истироҳати кӯтоҳ роҳро идома додем. аз пирях об гирифтем, аммо ҳатто бардоштани об дар ин баландӣ гаронӣ мекунад. ҷуздонҳои мо хеле вазнин аст, сангин аст ва барои мо хеле душвор аст. бале ана ҳамин тавр кӯҳнавардӣ ҳам чунин
меҳнатҳоро талаб мекунад, то ки қулларо фатҳ кунем. зуд истода нафас мекашем ва суҳбат мекунем то нерӯи нав пайдо намуда нафаскашиамон ба эътидол ояд. роҳравҳои санглох ва хатарнок моро ба сабру эҳтиёт даъват мекунанд. ниҳоят пас аз тай кардани 6 километр ба зери ағбаи Чимтарға расидем. Главное, дошел. Да. Ключевое. Остальное не важно. Меня никто не нес. Я шел сам. С остановкой, не торопясь. Медленькими шагами. И думал, где же здесь внизу? айни ҳол баландии мо тақрибан 4300 метр аст. камтар дигар мо мерасем ба ҷои хаймагоҳ ҳамон. баъд аз он моро лозим меояд ки 2 нафар ба қулла баромада онҷоро омода кунем барои сайёҳон, барои пагоҳ, барои кӯҳнавардӣ. духоҳад имрӯз ҳамаша анҷом мерасонем. ҳама бо як завқи зиёд, чӣ қадар қииндӣ, азоб нигоҳ накарда ҳама майли ба қулла баромаданро доранд. албатта ин хеле хурсандибахш аст. умед дорем ки ҳамаи инҳое ки инҷо омадан як орзуи ният карда омадан. орзуи ниятшон ҷомаи амал мепӯшад. албатта мо дастгирӣ мекунем. каме дигар монд дӯстони азиз, то ки мо ба қулла расем. хеле ҳам қиин. пас аз қариб 1 соати дигар бо душвории зиёд роҳ рафтан манзараи нотакрори панорамии кӯҳҳо ва марздорҳо ба мо фараҳ бахшиданд. якчанд акси хотиравӣ гирифтем. хаймаҳоро рост кардем ва азбаски ҳаво хеле сард аст, хӯроки шомро дар хаймаҳо хӯрдем. ана ҳаминтавр дӯстони азиз, дар баландии 4500 метр қарор дорем. дар миёни 2 қуллаи номдори Тоҷикистон, яке қуллаи Чимтарға, дигаре қуллаи энергия. пагоҳ бошад, мо аз ҳаминҷо ният дорем то қуллаи энергияро фатҳ кунем. аз сабаби нафас кашидани ман, аз сабаби дар баландӣ ҳастем, нафаскашӣ ҳам инҷо хеле душвор ва сар ҳам тоб хӯрда меистад, чарх мезанад. агар то он вақте ки инсон як бор хоб наравад ё ба ҳамин иқлим мутобиқ нашавад, гарчанде ки мо дар поён ба иқлим мутобиқ шуда омадем, лекин инҷо ҳам каме истироҳат кардан дар кор, то ин ки ба ҳамин иқлим организмо одат кунад. ва ҳамин тавр шаби панҷумро дар баландии 4500 метр аз сатҳи баҳр дар оғӯши 2 қуллаи пуршукӯҳи баландтарини қуллаҳои фон бо садои боди кӯҳӣ ва ситораҳои дурахшон сипарӣ намудем. соати 3 шаб роҳбаладон аз хоб бархоста ба қулла мераванд, то бандҳоро барои фатҳи ағбаи Чимтарға омода ва насб кунанд. онҳо бо лавозимоти махсус дар шароити начандон осон ба боло мераванд, то роҳро барои мо бехатар созанд. субҳ мо низ аз хоб бархоста бо азми фатҳи қуллаи энергия омода шудем. имрӯз мо ба ағбаи Чимтарға мебароем. манзараи бениҳоят зебо аст, сокиту ором. ҳеҷ гоҳ гумон намекардам ки инҷо метавонад чунин зебою шукӯҳманд бошад. ман дар ин баландӣ дар 4500 метр аз сатҳи баҳр худро бисёр хуб ҳис мекунам. шаби гузашта дар ҳамин ҷо мондем ва то дергоҳ бо ҳам суҳбат доштем. каме сард буд, вале хеле зебою гуворо. ман хушҳолам ки имрӯз ба ағба мерасем. худро бисёр хушҳол ва хушбахт ҳис мекунам, ки боз роҳро идома дода метавонам, зеро кӯҳҳои фон воқеан зебоанд. бовар дорам, ки ҳатман боз ба Тоҷикистон бармегардам, то кӯҳҳои дигари ин кишварро низ тамошо кунам, ҳам барои оромӣ, ҳам барои табиат ва ҳам барои сайёҳати нотакрор. ҳоло бо шавқу ҳаяҷон ба сӯи ағбаи Чимтарға, ки дар баландии 4700 метр ҷойгир аст, раҳсипор мешавем.
чанде пас ба роҳ баромадем. роҳ ба ағбаи Чимтарға аз 4000 то 4750 метр аз сатҳи баҳр мушкилтарин қисмати хатсайри кӯҳнавардии мо мебошад. ҳар қадам дар ин баландӣ мисли як озмоиш аст. нафаскашӣ душвор ва ҷуздонҳо вазнин. дар 3 соат 1,5 километрро бо душвориҳои зиёд тай кардем, вале ҳангоми расидан ба ағба роҳбаладон хабар доданд ки насби бандҳо номумкин аст. яхҳо мешикананд ва роҳ бошад хатарнок. мутаассифона мо наметавонем қуллаи энергияро ки тамоми хатсайр барои фатҳаш талош кардем ва орзуяшро доштем фатҳ кунем. Доброе утро. Дӯстони азиз, ҳоло бошад мо 4750 метр аз сатҳи баҳр баланд шудем. аллакай то 300 метри дигар ба ҳамин қулла баромадан лозим буд. аммо вале лекин аз боло тарма омада истодааст. роҳбалад ва амон кӯҳнаварде ки моро роҳбаладӣ мекарданд гуфтанд ки аз боло тарма хамида истодааст, имрӯз умуман имкон надорад. барои ҳамин мо то 4750 метр аз сатҳи баҳр баланд баромадем. мана бинед дар чӣ қадар баландӣ ҳама он кӯҳое ки баланд метованд дар назари мо аз ин ҷо аст, ҳамаашон баланд ҳастем. фақат 300 метри дигар барои мо монда буд ки мо ба ан ҳамин қулла бароем. сайёҳони хориҷӣ ки ҳазорҳо километрро тай карда бо умеди фатҳи ин қулла ба тоҷикистон омаданд, ноком мешаванд, чун як монеаи ночиз, вазъи ҳаво ва пиряхи шикаста орзуи онҳоро дастнорас кард. аммо қуллаҳо ҳамеша асрорангезанд, чун на ҳама касро ба фатҳи худ мушарраф мекунанд ва маҳз дар ҳамин мубориза зебоӣ ва асрори абадияти қуллаҳо нуфтаст. ҳамоно аз ағбаи Чимтарға манзараи панорамии кӯҳҳо ва марзорҳо моро мафтун мекунад. мо аксу навор гирифта суҳбат мекунем ва инак минбаъд ба поён мефароем. Тяжело, но встали. По темноте дошли по сыпному склону до перевала. Вот, потом посмотрели на гору. Дошли, в общем, до ледника. Вот, это примерно около 5000 метров. Вот, и все. И спустились вниз, не полезли на ледник, потому что там поднималась команда, нужно было ее подождать, и мы посидели, подождали, вот. В общем, они долго поднимались, потому что, видимо, там лед был не очень хороший, вот, и приняли решение идти вниз. фаромадан ба поён ки аз қисмати ҷолибу хоси кӯҳ сурат мегирифт ва сайёҳон онро лифт меноманд, шавқовар аст. регзорҳо ки зери пои лағжида шуморо поин мебаранд, роҳро осон мекунанд ва дар ин вақт манзараҳои атроф мисли як филми афсонавӣ менамоянд. пас аз чанд соат ба кӯли алои калон расидем ки ҳанӯз соли 1912 пас аз заминларзаи шадид ба вуҷуд омадааст. оби кабуди он ки мисли як чашми кӯҳӣ медурахшад, моро ба ҳайрат меорад. ин кӯл ба шакли дарозрӯя ва оби яхини худ миёни 30 кӯли кӯҳҳои фон яке аз зеботаринҳост. чашм бовар намекунад ки тоҷикистон чунин ганҷинаҳои ҳанӯз ҳам кашфношуда дорад. оби кабуди кӯл ва кӯҳҳои барфпӯшаш ҳама хастагиро дар як лаҳза ба фаромӯшӣ мебарад. Вчера у нас был длинный переход. Мы вчера попытались зайти на пик энергия.
в 3 часа ночи вышли. Чуть-чуть не дошли, но 5000 метров мы все-таки с ребятами взяли, вот, которые мы планировали. Дошли до туда, там уже было, конечно, тяжеловато, но и Николай сказал, наш инструктор, что все-таки лед тяжелый, мы будем очень долго идти, до ночи не вернемся вот сюда, вот лагерь, в котором мы сейчас. Ну, мы свою задачу выполнили. Экспедиция, которую у нас Российский союз туриндустрии делал, мы должны были дойти до 5000, мы дошли. Себя проверили, все молодцы. Вот. И потом мы пошли сюда. То есть это был очень длинный вчера день, с 3 часов ночи. И вот где-то к 5 вечера мы пришли сюда на базу. Из интересного было, конечно, у нас две вещи. Значит, это лифт, так называемый, или, можно сказать, эскалатор, да, когда мы спускались. Сначала долго-долго спускались по камням, с трудом уже там не знали как. А потом, значит, раз, и по этим камушкам лифт, это когда вот камни осыпаются, и ты, перебирая ногами, там, метров на 250-300 спускаешься вниз. Это очень удобно, хорошо. Ножки отдыхают, и ты туда приезжаешь. А еще, что интересно, заметил, перед тем, как мы к лифту подходили, я посмотрел на скалы, ну, игра света, теней, видимо, да, и я увидел вот эти 4 фигуры, лица, 4 головы, да, которые как бы смотрели со скал, огромно там высечено в скалах, как будто бы искусственно, да, высечено в скалах. Вот. Ну и еще один момент был интересный, когда мы уже после обеда шли дальше, шли сначала по руслу реки, все было хорошо, по горизонтали, все уже отдохнули. И дальше нам говорят, там Николай говорит, наш инструктор, ну вот сейчас перейдем через этот завал, и сразу будут вот большое озеро, красиво, идите. Я, говорит, хитрый говорит, а я, говорит, посижу, отдохну. Почему-то сказал он, я не сразу понял, почему он решил отдохнуть. Ну, я думаю, пошел один. В конце концов, я остался один. Там уже тропы не было, это были сплошные скалы, камни. Знаете, как хоббиты там шли по каким-то черным горам. Единственное, что я уже научился, что вот эти камушки, которые стоят на камнях, такие как пирамидки каменные, это показатель, с какой стороны куда идти. Потому что тропы нет как таковой, это просто нагромождение камней. И вот здесь стоит, значит, пирамидка, там пирамидка, ты по ней идешь. Идешь очень долго. Я уже думал, что я, наверное, сбился с дороги, может, я свернул не у того камушка, в конце концов. Жарко еще идешь, никого нет. Но в конце концов, все-таки я вышел, увидел это вот прекрасное озеро сверху. И понял, что все-таки я шел правильно. Вот. И действительно уже хорошо. Сверху появилась трава, деревья какие-то появились, даже трав, да, цветы я какие-то увидел. Я в них не разбираюсь, но красивые. Мне стало хорошо, что я уже земля, не луна, по которой я шел до этого, уже какая-то земля. И вот мы спустились сюда. Ну, в общей сложности я посмотрел, где-то 14 километров мы прошли по шагомеру, который у меня там смотрит. А перепад у нас был хороший. То есть мы ушли из лагеря в 4500. Поднялись на перевал 4700, с него вот до 5000 поднялись вот почти на пик энергии, ну, вернее, по нему только, не до пика. Потом спустились оттуда опять на 4700 на перевал, и вот сюда пришли, здесь уже у нас 3500. То есть у нас очень большие как бы были переходы, перепады. Конечно, устали, но, с другой стороны, интересно. Ну, и сегодня нам тоже обещают не самый простой поход, сказали, километров 16 надо будет идти, и тоже сначала, говорят, вот показывают на завал. Я понимаю, что сравнивать с вчерашним, видимо, будет не проще, но, тем не менее, сегодня у нас последний день, 7-й. Мы должны вернуться уже в сторону базы, ну и там нас подхватят, уже на базе будем вечером отдыхать, ну а завтра уже у нас поездка в Душанбе. мо дар соҳили кӯл хайма задем, оббозӣ кардем ва хӯроки шом хӯрдем. шабона гулхан афрохта дар атрофи он ҷамъ шудем ва бо ҳамроҳонамон суҳбат оростем. пас аз 6 рӯзи сафар мароқи мо барои шинохти ҳамдигар бештар гардид. ҳар кас худро муаррифӣ кард ва пас аз чанд лаҳза сурудҳои тоҷикию русӣ фазоро гарм мекарданд. تا توانی دوستان را گم مکنم دوستانی مهربان را گم مکنم دوست آید گرد در آغوش گیر دوست آید گرد در آغوش گیر رسمی خوبی تاجکان را گم مکنم رسمی خوبی تاجکان را گم مکنم چشمه الهام ما خلق است و بس چشمه الهام ما خلق است و بس خلق مشهور جهان را گم مکنم خلق مشهور جهان را گم مکنم
دوست آید گرد در آغوش گیر دوست آید گرد در آغوش گیر رسم خوبی تاجیکان را گم مکنم چشمه الهامی ما خلق است و بس خلق مشهور جهان. همینطور شب ششم در بلندی 3140 متر از سطح بحر با خاطرهای نو و روحیه بلند انجام می‌یابد. صبح روز هفتم پس از خوراک پگاهی به راه برآمدیم. امروز باید قریب 20 کیلومتر را طی کرده از بلندی 3140 متر به 2130 متر از سطح بحر پایین فرآمده به پایگاه کوهنوردی ارتوچ برسیم. البته از کولی علای کلان دور شدن دشوار است. زیبایی آن هنوز هم قلب ما را به خود می‌کشید. راهی ما در اول کمی به بلندی برآمده سپس از راه سنگلاخ می‌گذشت و ما را لازم می‌آمد که جای از میان و جای از بالای این خرسنگ‌های بزرگ با احتیاط راه رویم. راهی سنگلاخ گرچند مشکل هم باشد ولی شوق‌آور است. پس از چند کیلومتر ما به کولی علای خرد رسیدیم. آبی زلال و صافی آن که عمقش نمایان است به دلها آرامی و فرح می‌بخشد. در اینجا ما گروه کوهنوردان را که راه رفتن از بالای خرسنگ‌ها خسته کرده بود برای استراحت کمی ماندیم. سپس قدقد دریا به پایان فرآمدیم و جایی برای تناول خوراک نصف روزی توقف کردیم. پس از آن به دهه غزه رسیدیم که ساکنانش با مهمان‌نوازی گرم ما را با تربوز، سیب، چای و جرعات پذیرایی کردند. همینطور پس از 8 روز و طی کردن بیش از 80 کیلومتر راه نچندان آسان و از بلندی 2200 متر تا به نقطه نهایی 4750 متر از سطح بحر برآمدن رسیدیم به پایان خط سیر کوهنوردی. گرچند قله انرژی را فتح نکردیم، عقبه چمترغه پیروزی بزرگ ما بود. چند بعد نقلیات مخصوص ما را به پایگاه کوهنوردی ارتوچ آورد، به نقطه آغاز خط سیر کوهنوردی و همکنون خاتمه آن.
дар ин ҷо хӯроки шом хӯрдем ва ҳама бо рӯҳияи хуш аз сафари пур аз хотираҳо, таҷрибаҳо ва дӯстони нав суҳбат оростем. ин саёҳати кӯҳнавардии 8 рӯза дар қалби кӯҳҳои Фон на танҳо фатҳи баландиҳо, балки кашфи табиати зебо, қуллаи мақсуд ва дӯстии нав буд. бинандаи азиз, дар оғӯши кӯҳҳои Фон мо омӯхтем, ки пирӯзии ҳақиқӣ дар роҳи талош аст, на ҳатман дар фатҳи қулла. вале шумо ба мо бовар накунед. биёед ва салобату шукӯҳи кӯҳҳои Фони Тоҷикистонро аз наздик бубинед.